бахшида ба соли нави мелодӣ кормандони фонди хайрияи лона ба табрикоти беморони шуъбаи саратоншиносии кӯдаконаи маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон рафтанд. таваҷҷӯҳи пайвастаи фонди мазкур беморони ин шуъбаро рӯҳбаланд намуд ва онҳо ба муассиси фонди мазкур изҳори миннатдорӣ намуданд. кормандони фонди мазкур иброз доштанд ки дар оянда низ барои вазъи саломатии беморон боз ҳам тадбирҳои зарурӣ андешида баҳри беҳдошти саломатии онҳо маводи дорувориро аз рӯи имконият сари вақт дастрасӣ маризон менамоем. бояд қайд намуд ки фонди хайрияи лона соли 2009 таъсис ёфта то имрӯз ба тифлон наврасони гирифтори бемории саратон дастиёрӣ дароз менамояд. тибқи иттилоъ дар шуъбаи мазкур кӯдакони аз синни навзод то 16 сола табобат мегиранд. зимни супурдани тӯҳфаҳои идона намояндагони фонди хайрияи лона ба беморон ва падару модароне ки фарзандонашон табобат гирифта истоданд суҳбат намуда ба онҳо шифои комил таманно карданд. дар баробари кӯдакони табобатгиранда инчунин ба шахсони калонсол ва кормандони шуъбаи мазкур низ аз ҷониби фонди мазкур тӯҳфаҳои идона тақдим карда шуд. фонди хайрияи лона дар меҳмонии мо мебошад ва барои соли нав дар шуъбаи кӯдакона омада дар ҳар як ҳуҷра гашта ҳамаи кӯдаконро бо соли нав табрик карданд ва гуфтан ба маврид аст ки фонди хайрияи лона зиёда аз 15 сол мешавад ки дар ҳама идҳо дар ҳама маросимҳо иштирок мекунанд ва ба кӯдакон тӯҳфаҳои арзанда месупоранд ва боз илова карданиам ки фонди хайрияи лона ҳамаи кӯдаконро бо маводҳои химиявӣ ва дигар маводҳои доруворӣ ки ба онҳо лозим аст таъмин мекунад. дар идомаи ин иқдомҳои идона намояндагони фонди хайрияи лона аз шуъбаи кӯдаконаи маркази ҷумҳуриявии бемориҳои сӯхтаи муассисаи давлатии марказии тиббии шаҳри рақами 3 пойтахт ки дар он кӯдакони баданашон сӯхта табобат мегиранд дидан намуда ба табобатгирандагон тӯҳфаҳои идонаи фондро тақдим намуданд. тибқи иттилои масъулини беморхона айни замон дар шуъбаи мазкур кӯдакони сӯхта ба табобат фаро гирифта шуданд ки барои кӯмак расондан ва муолиҷаи онҳо чораҳои зарурӣ андешида мешавад. мо муддати 15 сол аст ки бо фонди хайрияи лона ҳамкорӣ мекунем. дар ҳар ҷашну маросимҳо фонди хайрияи лона барои кӯдакони шуъбаи мо тӯҳфаҳо оварда тақдим мекунанд. мо миннатдории худро ба ин фонд мерасонем. мо ҳар маҳсола дар шуъбаи бемории сӯхта зиёда аз 750 бемор бистарӣ мешавад. аз ин 80% инро кӯдакон ташкил медиҳанд. мавриди ёдоварист ки роҳбарияти фонди хайрияи лона чунан ана дар ҳамаи ҷашнҳои давлатӣ ва шуъбаи кӯдаконаи маркази ҷумҳуриявии бемориҳои сӯхтаи муассисаи давлатии маркази тиббии шаҳри рақами 3 пойтахт ва шуъбаи кӯдаконаи маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ ташриф оварда ба онҳо тӯҳфаҳои идона ва маводи доруворӣ таъмин менамоянд ва таваҷҷӯҳи хешро нисбат ба беморон иброз менамоянд. фонди хайрияи лона кӯмаку дастгирии тифлон наврасони мубтало ба бемориҳои саратон ва баданашон сӯхтаро ба зимма гирифта ҷиҳати ёрии амалӣ расонидан ба онҳо корҳои зиёде ба анҷом мерасонанд.